ассалому алайкум дӯстон ва тамошобинони сомонаи рахштеҷӣ. дӯстони азиз, боз дар имзо навори якчанд мошинои нав рӯй карданд ки мо қабул кардем пешкаштон мекунем бо нархҳои арзон. агар шумо давонхари мошинои фурӯшӣ, хона, замин, квартира, ягон техника, ягон компания, ягон аппарат, ягон маҳсулот, ягон техникаҳо чизе ки барои фурӯхтан, барои реклама кардан бошад, маромат сурат маълумот шавад, дар WhatsApp имои экранмода рӯй кунед. мо дар видеои оянда фурӯшта рекламада мегузорем. номери WhatsApp имои мо 885 12 20 позитсияни кор мекунед. сурат маълумота рӯй кунед. хоб дар имзо навор аст Opel Hatchback бо нархҳои арзон, Opel Caravan аст дӯстон азиз, Mercedes-ҳои сечка объёмни, Hyundai Accent, хоб Chrysler аст дӯстон азиз, Lada Priora дӯстон азиз ва астаи Daewoo Nexi, Toyota Camry 2, Toyota Daewoo Matiz аст ва дигар мошино ки бо нархҳои арзон омода кардем ва пешкаши шумо мекунем. хоб курси имрӯза бошад 1000 баробар аст ба 112 сомонӣ камтар, курс 2 сомон хестак. хоб навор аст мега марамад рафтем. рои азиз дават кадан котелники бели дача мегани ҷара котелники ина кора бинед. ها اتهاوت اینا کار می‌کنه برادر اینا همه بارا جمع می‌کنن هم برادر و همه ایکافای کار مون اینا با گراج توچکا داشتن است. سلام علیکم ساده بچه‌ها. تاجیکستان آباد می‌کنیم، تاجیکستان ما رو می‌سازیم. ما در کجای باشیم فقط با یاد زن و فرزندمون میشیم، با یاد وطنمون میشیم. سربلند باشه، خانواده باشه، اینا بارا رو ببینید برادر. این یگام جای برش نیست. این تازه ایدرونی کار ما با شما برنامه گرفتیم برادر را کار کردن. سربلند باشه لبای بچه‌ها لبای این السلام علیکم این برادرای تاجیکستان السلام علیکم باشید زنده کار خوب زندگی کار براتون زنده باشه سربلند باشه ما با شما میفخریم جوانمردای تاجیکی میان مستحکم بسته برای وطن و برای زن و فرزند ما کارو میکنند سربلند باشه زنده باشه یک مشیران تمام زنده باشه این برادرها رقمشون میمونم تنها شما زنگ زدن سربلند خانم بود باشه این برادرای عزیز ببینید سربلند باشه اینا کار را رفته است. شرکت بختیار در خدمت شما است. اینا تمام این چیزا بور میکنن، روی میکنن بودن. اینا سربلند و خانواده باشه. مگذاریم بعد نواری ماشینای فروشی. یک ماشین فروشی امروزه هستن که Opel Astra F در کوزیفی کاروان سروچنا. соли барои 6 мега 1998 мега соҳибаш сӯишфуриш газ бензин авио мотори 1.6 литри простой коробка механика мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошинтон азиз камтар нарушка кодра дигар маҷои мошин 100% мошинам хай камтар мега мақсад ки моторшам кор дорад не ки дигар ҷош 100% ва бернош барои нарушка уже ами ҷои дар кор ҷе мақсад ки хали шпакиловка ва дигар чои лозимиш камтар меличовка дошта кардага фақат ам камчкам ҷоша краска мега тамом. خب балон мегад хоб ҳастай барои ҳозираш мегад 100% аст газ бензин мегад кор мекунад дӯстон азиз. хоб мошин айҷош заводӣ мешавад дӯстон азиз. мошин хай ҷои пусидаги ам чош ам мелачовка ҷои тайёра фақат ам краска мекунад. мошин хеле светои бутулка. нархи мошин мегад срочна мегад хеле барасходош 25000 сомония мегад срочна сум дар кора мегад хай бо ягон сумша мегзарам ва мошин айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи ҳамадонӣ деҳаи гулобода. территория московский ноҳияи ҳамадонӣ деҳаи гулобод нархш 25 та бо муомила дорад. рақамошон аст WhatsApp дорам марама дигар маълумоти пураша аз хушонгирӣ срочна. мегзарем ба ди мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшӣ навбатӣ аст баъдон ки Chrysler аст ки срочна соли 26 2011 сол сӯишфуриш бензини холӣ объём мотори 3.5 мошини коробкаш механикаи мошин мега дар ҳолати хуби беҳтарин қарор дорад. танировка ҳуҷҷат то моҳи декабр аст. 4 та балон пачкаи хадовод дорад, 4 дискаҳои фасон, салон тозак, светои сафед. мошин барои шав арӯс бурдан ҳам мешавад ва барои ягон сиёнка пиёнка ва опшин ба ин мошин метавонед ки шумо сумам кор кунед. нархи мошин мега срочна мега 45000 сомонӣ аст дӯстон азиз. бо хай хачон ягон сумша муомила мекунед ва мошин айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи Хуросонда. 45 та бо савдош қатъи соҳибош. якумаш рақамҳои Билайн 95, дуюмаш рақамҳои Россия маромад WhatsApp ҳам дорад. ҳама рақамҳои Тоҷикистон рақамҳои Россия ҳардаш ҳаста кор мекунад. ягон саволтон боша, ягон маълумот агар хоҳед зиёдтар фаҳмидед шумо дар ҳамин рақамҳо занг занед ва шумо ҳамаша фаҳмода метиҳам. ва дӯстон гуфта намонад шумо дам агар хали мошинои фурӯшӣ, хона, замин, квартира, ягон маҳсулот, ягон гомол, ягон аппарат мо дар хизмати шумо реклама мекунем. маромад сурат маълумот шуд дар номери 885 12 20 WhatsApp имоса метавонед рӯй кунед. фақат шумо лайка фаромӯш навора то охираш тамошо кунед. мегзарем ба сеюм мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшӣ навбатӣ аст баъдон ки Mercedes-Benz C-Class сечка объёмни светои сафед.
соли барои 16-1997 фасае ки суифреш газ бензин объем мотораш 2 литре, коробкаш механика, саистани мошин мега чёткай. Мошин кондиционер дорад дискаҳои рамашкаи айхудаш, кондиционер светои сафед, мошин балони ҳолати корӣ, хадавои ҳамаш 100% ватон азиз, алиш намешавад тоқа суми холияи срочна. нархи мошина мега 55 та мегем бо ягон сумша мегзарем ва мошини қарор дорад дар ноҳияи Абдурахмони Ҷомида, райони Кӯйбеш. Нархи мошин 55 та, нархи мошин арзон ва бо ягон сумша муомила мекунем мега срочна. хоб ин ҳами рақамҳои тиселшона ки 24 соат кор мекунанд ва дар рақамҳошон WhatsApp доранд. Ягон маълумотша мехоҳед агар зиёдтар фаҳмидан ё ки ягон камбудиша маромад шумо занг занед ба шумо маша фаҳмода метиҳам мошин мегӯяд ҳолати техникӣ дар ягон камбудиша нагуфтем маромад шумо занг занем ба шумо мефаҳмонам. ва дӯстон аз кадом маркаи мошине ки ба шумо лозима мақсад ки мехарем дар комментария мо нависед агар ки мо ёфтем аз фурӯшандаҳо ба шумо ҷудо карда пешкаш мекунем. шумо фақат дастгирӣ фаромӯш накунед лайкора занед ва навора дар WhatsApp имо дигар сайтҳо силкаша поделишаш кунед. мегзарем ба чорум мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшӣ навбатӣ аст баъдро ки Daiwo Nexia срочна светои намхали бутулка мегӯям намедонам чӣ светае. соли барои 16-1996 суифреш газ бензин объем мотори 1.6 литр, коробка механика, саистани мошин беҳтарина мошин мегӯяд южнокорейская. ҳама ҷош мега 100% мотор 1.6 инжектор, коробкаш мега Asraджия мега ҳолаташ мега беҳтарин сон азиз. кондиционерам дорад мега моторчикаш мега байрона метавонем ки кондиционераш асос кунем. хоб 3 моҳи дига ҳуҷҷат дорад, 3 та балон 80% дига тагаш средни сон азиз ва тормозош мегӯяд iCarolla Yaga. мошин мегӯяд алишинес то қасуми холи нарушка ядр мелечовка кор дорад. мошини хе 100% хеле ки дасти як одамда гаштесае. нархи мошина мега 20 000 мегем бо арзон мекунем ва мошин айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи Воседа. 20 бо савдо дорад. хоб рақамҳои мегафони ҳисобишона ки ахираш 04 WhatsApp ҳам дорад сон азиз 4 дискаҳои молодежни мошинчаи хой общем тенҷай. қариб ки ҳамаи ҳами запчастҳои бисёрш ай дигар мошина ки мошина вообще комфортнай зур кардаган электропакет кондиционер сон азиз хай мошин общем созае. маромад кадомтон ки мехарем дигар маълумотои пурраша аз худашон гирифт 20 таи савдош дар нази капоти мошин ва шумо дам агарам хали мошинои фурӯшӣ хона замин ягон аппаратҳои бошага барои реклама кардан маромад рӯи кунем. мо хона замин мошин ва дигар чо реклама мекунем. дӯстони азиз, шахсоне ки мехоҳанд ки ба сарҳади Қазоқистон гузашта рафта биён ва намедонам ба ки муроҷиат кунам, ба шумо тавсия метиҳем компания яка бегзо дорад ки мошинои комфорти мошинои люкс доранд. шуморо аз территорияи Москва, Московский област, территорияи Садовод ва дигар ҷо омада худашон мегиранд ки шумо ҷотона маслиҳат мекунед, гап мезанед, худашон омада мегиранд, хоҳен ба пешона мерин. хоб дута рақам дорад ки ҳад рақамошро кор мекунанд. шуморо дӯстони азиз бо нархи шартнома яъне ки маслиҳат карди нарх мекунанд ва комфортна бурда мебаранд. чанд мошинои люкс доранд ки мошинро худтон интихоб мекунед. дурнаи мошин люксай. Wi-Fi, Pi-Fi ҳамаш кондиционер қоидавӣ. хоб таҷрибаи кори 10 сола, компанияи боварӣ, компания яка бегзод. метавонед ки шумо аз номи канали Рахш ТЖ муроҷиат кунед, бо ягон скидка мекунанд. ҳар рӯз рейс доранд, баъд яъне ки чанд амуд версия мошин доранд ки ҳар рӯз рейс доранд. метавонед ҳозир нами тамос гирен, читона рӯзтона аниқ кунед, шуморо бурда оварда мерасонад. маромад ба шумо тавсия метиҳем. мегзарем ба панҷум мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшӣ навбатӣ ҳастае ки срочная аз территорияи Москва Hyundai Accent. соли барои 2007 сол суифреш бензини холӣ, объем моториш 1.5 литри простой экономный, коробкаш механикаи мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. бадро мошин дар Москва ҳам алиши аст, ҳам фурӯшӣ. нархи мошин бо сумаки 230 000 рубл агар шумо харен бо арзон мешавад ва вариантҳои алиши ба мошине ки дар Тоҷикистон боша, Opel Hatchback ки Opel Sedan ки дар Тоҷикистон боша, ба ин мошини Hyundai Accent 2007 сол алиша мекунам. мошинча мегӯяд чётка мега ҳай карда гаштиян. хай дӯстон азиз, бо болои капоташ камтар дош хеле кор дошта дигар ҳамаш 100% бухтон маълумотча ки мошин мега нашуд рафт омад хеле хубае. нархша хай гуфтем, рақамоша рақамои Россия промой кор мекунад ва дар рақамошон WhatsApp ҳам дорад. маромад ягон маълумотча хоҳен агар фаҳмидан ягон варианту дошта бошед, маромад шумо занг занед ва шумо маша фаҳмонда метиҳам ва WhatsApp шумо кор мекунад, ҳам рақамошонам кор мекунад. маромад вариантҳои алиши бо мошини Тоҷикистон буда ва сумаки бо телефон худтон бо гап занед. мегзарем ба шашум мошини фурӯшӣ. боз як мошини фурӯшӣ навбатӣ аст, баъдро ки срочная мошини молодежни Lada Priora. соли барои 2012 сол солои нав суифреш газ бензин, объем мотори 1.8 литр, коробка механика мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад.
мошин яксола ҳуҷҷат дорад дӯстони азиз. мошини навасай балон пачкай салон тозаакай мошин мегӯяд ягон камбудӣ надорад. автозапуск дора мегӯяд соҳибаш бу хай маълумотша мегирем. старт-стопам дора мегӯяд соҳибаш. салон мегӯяд полни кожа мошин мегӯяд беҳтарин ҳолатдаи свежияк тозаак. нархи мошин мегӯяд 33 000 сомонӣ астай бу арзон ҳам мешавад ва мошин айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи Нуробод ва фурӯхта мешавад бо нархи 33 000 савдо дорад. рақамҳои Россия промои кор мекунад ва WhatsApp ҳам дорад дӯстони азиз. хоб ягон маълумот чахоен агар фаҳмидан ягон варианту дошта бошед марҳамат кунед пешниҳод кунед ва алишам мега мешавад метавонед варианти худтона пешниҳод кунед. мошин старт стоп кожани салон хоб автозапуск ва дигар чизо кондитсионер дигар чизои бо худтон маълумот ча мегирем. мошини молодёжная чёткая дар ноҳияи Нуробод. рақамҳои Россия промой ва WhatsApp доранд. марҳамат чӣ саволе ки доред чӣ маълумоте ки мехоҳед марҳамат занг занед ва чӣ мошине ки барои реклама кардан бошад марҳамат рӯй кунед мо рекламача чотка карда мемонем. мегзарем ба ҳафтум мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшӣ ҳастае ки срочная Daewoo Matiz. соли 16-1999 ҳастае ки сӯзишфурӯш бензини холӣ объем мотораш 0,8 литра коробкааш механикаи мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин мега балоно нав аккумулятораш мега нав мотор мега звер салон тозак ҳуҷҷатоша мега дорад дӯстони азиз. мошин хай опшни сода 100%. нархи мошина мега 18500 сомонӣ астай бо арзон карда мешавад ва мошин айни ҳол қарор дорад дар пойтахтам. хоб харидори аниқ боша мега любой вақт мега занг зана 24 соат агар ки харидори аниқ бошин. рақамошо дар поини видео мегафон аста ахира 41 марҳамат занг занед бештари маълумотошо аз худашон гирем. дӯстони азиз ба хотири меҳнатҳои мо як лайкера фаромӯш мегзорем ва агар ки шумо дар имконият бошад фикрҳои худтона дар комментария нависед. илми силкаи навори моро дар инстаграма тиктока мақсад фейсбука имо ватсапа дар ҳама сайтҳо ҳамин силкаша падилсаш кунед. мегзарем ба ҳаштум мошини фурӯшӣ. Toyota Camry 2 астае бадурон ки срочная соли 26-2009 сол астае ки сӯзишфурӯш бензини холӣ объем мотораш 2,4 литра коробкаш автоматай сайстани мошин мега чётка мошин мега 1 соат танировка дорад номерош транзитай хоб коробкаш автомат кондитсионер электропакет ҳама намуд комфорта дорад. нархи мошин мега 89 000 астае бо арзон мешавад ва мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбеда. 89 000 савдош дар назди капоти мошин алишне тоқа суми холӣ танировка ва дигар чо дорад диска писка балон нав номеро транзит 89 та савдош дар назди капоти мошин ина рақамҳои мегафоншуна фақат мега одамони харидори аниқ мегад метавонад тамос гиранд. мегзарем ба наҳум мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшӣ навбатӣ астае ки Daewoo Nexia астае ки бо нархи бениҳоят арзон ва камтар кор дорад. соли 16-1995 астае ки сӯзишфурӯш газ бензин объем моторша 1,4 мега соҳибаш ҳамин хел гуфтааст коробкаш механикаи мошин мега дар ҳолати хуби техника яъне ки кор дорад аз мошин хай косметически камтара кор ва камтар мега масъала мехӯрад метавонед мотор кунед ёки калсават мекунед иша бухтон мегиред. нархи мошин ҳамагӣ 6500 сомонӣ бо камтар муомила дорад ва мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Турсузода яъне ки Регарда. хай нархи бениҳоят арзон 6500 сомонӣ рақамошо тисел кадоми шумо ки лозим аст марҳамат тамос гиред. мегзарем ба даҳум мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшӣ навбатӣ астае бадурон ки срочная бо нархи арзон. Opel Astra F дар кузифи хэтчбек соли 16-1990 астае ки сӯзишфурӯш ҳам газ ҳам бензин объем моторша 1,8 мега соҳибаш коробкаш механикаи мошин мега дар ҳолати хуби техникия мошин мега 1 сола ҳуҷҷат дорад номерош мега транзита ай қайд буродагӣ астатон азиз мошини сайстани хуб хай бампери болои капоти мошин камтара кор дошта хай дӯстон азиз бо меха маълумот. нархи мошин мега 13000 сомон мега мешидагиша бо хай хутон маълумотша мегиред. нархи мошин 13200 мега хай 13 метием бо хай маълумотша мегиред дӯстон азиз ва мошин айни ҳол қарор дорад дар территорияи шаҳри Хуҷанди Бостонӣ. мошин мега созай хоб рақамошо аста тисел кадоми шумо ки маъқул аста ки мехарем бо занг занед маълумотҳои бештар ва аниқша аз худашон гиред ва ягон рекламаи мошинаи хонаи чизе ки боша марҳамат рӯй кунед мо реклама мекунем дӯстон азиз ин буд навори имрӯзаи мо то видеои оянда.